Зинда мебинем. О дар мобайни дӯсту душман шармандамон накунӣ бо. Ки мисол тан душман дорӣ, ҳама душман дорад. Ҳам ишшоло ӯ духта созай азоб кашидай дар бадар каташидагия. Меҳрубонӣ атаву чара дидагӣ нест бачаҷон. Вобаста ба хитай. Фаҳмидӣ? Шав зани тай рӯзани оча. Оча сайлама шиш кунад. О холаҷон, ман ба худо тура супоридам. Ин кор пагая хубия ганда мешава холаҷон, фақат асабхола ганда. Ин мардуми шайтони хунун ай худо намебинам. Ма диго бинам, асабхол ма намебинам. Ма худои толо мебинам. Ай ай торта вуй кунен торт кадами. Шаби рӯз мо хун накардем. Хай нагира ҳаққи шай мебарам. Ова ҳаққи шай мебарам. Ҳаққи шай мебарам. Не ҳаққи шай ма мебарам. Усизи шай ма имшаб барои хун накардам. Нонпуна ҳам мара пухтем ҷо ба ҷо кардем гадар чизай. Гадар меҳру муҳаббати будам. Туғри. Ҳоли момаи акагиш зиндаи 78 сола 21 фарзанд кадай ҳама ба давлат. Ҳоли та мерем сигнал дода духо мегирем баъд мерем. Фаҳмидӣ? Вози мерем, ӯ та мерен ай кампир табаракӣ ай. Ита ҳама каса мерем, мебинем ҷо порава ҳамара духо мегирем мебурем. Одамизод ба духо ай. Ба мошино мерем, агар ин хоба чӣ мерай? Рӯи раҳ дай. Э, нами сари чораҳа даем. Чораҳе ки меоиста.